Салом, тамошобинони гиромӣ. Беруна бинен, чӣ хел аҷоибот ҳаво, зур. Птичка будай унҷода. Кани, рафта бинем, кани, чӣ хел птичка ҳаст унҷода. Ай, ин птичка бечора уфа шудай. Вай, птичка инҷода уфа шудай. Ина чӣ хел инҷода ин? Да, вай, чӣ хел инҷода вай шудай, мурдай бечора. Да, птичка уфа шудай. Э, худо, оста, ҳама ҷо пури обози лой мекунӣ. Ана, диди, аллакай попоша лой кардин. Да, пеши дадаш. Да, имрӯз рӯзи истироҳат. Мо як берун биромадем, як шаҳр гардем, гуфтем. Ягон дигар шаҳр намерам, ҳамин шаҳри худамо. Як камтар чиз заказ кардагӣ, ҳамон чизои заказҳое мегирем, мебием хона. Имрӯз дароз хонада дам мегирем. Куҷои пожара чи? Беҳад ҳаво хушрӯй, хел ҳавода мехоҳӣ шашлик кунӣ. Насиб, моям имрӯз шашлик мекунем. Кани, дадаш нафромадан. Ҳама ҷо пури об. Мо рафта интернет заказҳои ҳамаша гирифтем. Ҳозир мағозаи Фикс Прайс омадем, парк омадем, камтар мегардем, баъд хона. Кля, кля, кля. Вау! Да, мо парк омадем. Пеши парк камтар мана ҳамҷоҳо гардем, гуфтем, лекин беҳад шамоли безеб сар шуд, ки ҳама ҷо шамоли сахти хунук, лекин офтоби хушрӯ. Ҳама бинен, ҳамин рӯз рӯзи хушрӯ гуфта, ҳама парк омадагӣ. Ҳавая мегӯм, самокаташа нагирифтаим. Мана Нилюфара хела инҷода медавид. Ҳаво нағз, офтоба, офтоб сӯзон. Барфоя тоза кардистан, мана, паркҳо хушрӯ шаванд гуфта. Манҷа шавҳари ман массажный креслода шиштиям. Баъди кори 2 моҳа баромада. На, мана хел кресла будай. Манҷа духтаршон довольный. Фонтан гуфта, айвай тараф равен, охе нагӯед, иам хе меларзона чӣ. Чопки массаж. Аҷоибот буда. Инҷа чӣ хел ҷои хушрӯ. Ман шумое гуфтам, ки мана ай иси биёем. Мана фонтан. Фонтанҳои хушрӯ тамошо кунед, истем. Да, да, листики. Одам як ду соат мехоб. Аҷоибот, вай омхел шудеста. Як бор шинед. Но ман шинам, агар ба фикрам, ман хандам мебиёд, барое ки вай вай мекунонад, одама механдонад, я хандаи одам мебиёд. Чӣ хел инҷо хушрӯ кардагӣ. Чалаҳоша инҷо партофта Нилю. Мана ай киндер сюрпризам ка чалача буромада Нилюфарда. Тар накунед бо ҳама ҷотона. Тамом шид аллакай. Да, ну хай, рафтем. Почотон дардаш монд. Эй худо, гирифта ҷӯшта монад ҷунона. Мо мағозаи Спортмастер омадем. Шавҳарам кроссовки кофтестан, наёфтан. Ман инҷо Нилфар зато хурсанд. Ҳама ҷо мячик. Якташа гирад, ҳамаш тап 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 ғалтанд. Чиз мо ай мағоза аллакай омадем. Ман инҷо шавҳари ман аллакай шашликошона тайёр кардан, ҳамаша гирифтан ва ёда да шашлик кардистан. Дадаш, ҳози ман мебурам. Инҷода бошад, ман компот тайёр кардестам. Компот аллакай ҷӯшид, ози камтар ҷӯшад, басай. На михел компот. Ва аллакай боз ман инҷода салат низ тайёр кардам. Тайёр карда мондагӣ нон гирифтем. Имрӯз ози шашлика мехӯрему баъд дам мегирем хонада, тамом. Дига ҳеҷ ҷо рафтан дар кор нест. Дар ин ҷо ҳам шашлики гӯшти гӯсфанд кати ва ҳам мурғ кати, ҳардуша кардан. Камтар айн, камтар ай вай. Барое ки ман хостам гӯшти мурғ кати пурра кунем, шавҳарам гуфтанд, ки не, гӯшти гӯсфанд. Баъд гуфтем, ки хайр, ҳам айнаш, ҳам айнаш мекунем. Аллакай бӯи шашлик омадестай. Да, хел бӯи бамазза, аҷоибот. Дуд кати омадемо. Нилуфар тарсидиста. Бӯи дуд охай иса гузарен, охай ҳам пеши дуд да истодиян. Аҷоибот, бамаззаш деста. Гӯшти гӯсфанд серуған, ҳамка руғанаш чакидиста. Аҷоибот. Не. Э худои ман, пеша бинад охи ҷонона. Шашликоям мана тайёр шудан, аллакай бегоҳ рӯз шудан. Ҳа? Торик. Пеш торикия гирифта гет, конечно, торик пеш. Мана. Ва тамошобинони гиромӣ, мехоҳам дар охири видео ҳамон чизҳое ки заказ кардем, ай мағозаи Фикс Прайс харидорӣ кардем, ба шумо нишон диҳам. Ман ай сайти Бирубоз заказ кардам. Аз ҳама чизи калон ҳамин штатив буд. Гӯям, ман штатив дорам, лекин афсӯс, ки аллакай бисёр ҷойҳош скотч плеч кардагӣ ҳаст. Барои ҳамин гуфтам, ки хубтараш якта хубаша, нағзаша харам. Хай, он қадар қиматашам не, ҳам хел гӯем, нормальныйша. Ана ҳамин хел мебошад. Рости гап, намехоҳам кушодан, ман ҳатто кушода надидам. Дар ҳамон ҷое ки рафта гирифтемша, шавҳарам кушода ҳама ҷоша дидан, гуфтанд, не, ягон ҷо шикастагӣ не, ягон ҷош ягон чи не. Баъд ҳамин хел гирифтам. Ана ҳамин хел мебошад. Мана инҷода дар бораш нависондагӣ ҳамаш. Ана ҳамин хел. Ва боз ман ана ҳамин чизе ки шавҳарам мехостанд, бисёртар ҳама вақт истифода мебурданд, лекин ман ду бор хато карда ба ҷои ҳамин бальзам лосьон мехардам. Ман фикр мекардам, ки ҳамаш як хел аст, не, ки ваяш дигар хел, инаш дигар хел мебошад. Мана ин, инаш бальзам да, мана хел ва қуттии шишагини сафед ҳаст, ин номаш бальзам, ваяш бошад лосьон, ранги ҳамон об барин. Ана ҳамин хел. Шавҳарам ба наздикӣ зодрӯз доранд, барои ҳамин ман ҳама иноя барои шавҳарам харидам. Мана инашам низ барои шавҳарам. Бисёр мехостанд худашон ҳам хел чизи нав харанд, лекин ман хостам, ки зодрӯзашонда ман харидорӣ кардам. Ҳозир намехоҳам, рости гап, кушодан, барои он ки шавҳарам биён, баъд худашон кушон, барои он ки тӯҳфаи шавҳарам ҳастанд. Барои ҳамин ана мехелабе. Дар ин ҷо як дона дорад, якта ҳамин ҳаст, тамом. Ва боз ман ҳаштои дига харидорӣ кардам, ки то ки Хела барад гӯем, анами хел. Ва якта флешка боз гирифтам, 128 мегабайта, барои он ки Тоҷикистон мерем, вақт намешад ба флешка кобию штатив кобӣ. Гуфтам, ҳамаша ҳамҷа мехарам, ҳамаша тайёр кардам ва баъд мерем ба ҳазур. Барои он ки ай ҳозир аллакай телефон вақтое мешавад, ки ман вақт надорам, ки ҳамин видеоҳоша ҳамаша ба ноутбук гузаронам, ва баъд тез тез мегӯяд, ки памяташ пур шудагӣ гуфта, видео намекунад. Барои ҳамин гуфтам, аз ҳама хубтараш якта флешка гирам, нағзтар ҳаст. Ва ай мағозаи Фикс Прайс бошад, ман якта айн крем харида будам, манда маъқул шуд, нағз, ҳам бӯи хуб доштак, ҳам чӣ хел гум, нағз будак, истифода бурдам, то ҳол истифода бурдастам. Лекин боз ман ду дона гирифтам: якташа барои хуштомонам ва яктаи дигаша барои очамшон гирифтам, нағз. Ва боз яктаи дига ана ҳамин кремҳоя дидам, бисёреҳо хай таъриф карданд, гуфтанд, ки нағз. Баъд гуфтам, ки хай, яктае гирам хуштомонамда, очамшонда. Афсӯс, ки инҷа фольга кардагӣ, барои ҳамин намешад дида, ки чӣ хел аст. Анамихел. Боз дигар хел крем барои дасту дигар чизҳо гирифтагӣ, аллакай ҳамаш коробкада ман ҷобаҷо карда мондагӣ ҳастам. Ва боз якта, якта не, балки дута айн ана ҳамин чизҳо гирифтам. Рости гап, намедонам, номаш чи аст. Ман аллакай якта дорам, қариб ки як сол шуд истифода бурдаистам, беҳад нағз, манда беҳад беҳад маъқул шудан. Барои ҳамин ман як дона не, ду дона гирифтам. Хай, яке мерам, якташа хуштомонам ду ёки очамшонда метиҳам, худам бо дорам яктаи дига. Анамихел. Ва ҳатман спонжики гирифтам, ман якта дорам, истифода мебарам, манда беҳад маъқул аст. Ман мехостам, ки ай мағозаи Подружка заказ кунам, лекин ай мағозаи Фикс Прайс ина гирифтам, манда беҳад маъқул шуд. Гуфтам, ки хай, яктаи дига ай ҳамин Фикс Прайс мегирам, бас аст. Дар ҳақиқат спонжики хуб ҳаст. Ва ман асосан барои ҳамин вакуумный пакетҳо мағозаи Фикс Прайс даромадем. Якта не, балки ду дона гирифтам. Ман як рӯз ман дар як интернет мағозае, ки Инстаграмда обуна ҳастам, дар Тоҷикистон ҳаст, ман дидам ҳамин хел вакуумный пакетҳо, ман ҳамин хелё, 70 сомон нархаш як донаш, беҳад қимат. Ман инҷода як донаша 50 рубл гирифтам. Нағз, ягон ҷош ягон чиз не. Барои ҳамин якта не, дута гирифтам, то ки ҳамаи либосҳо дар ҳамин ҷо шавад, гӯем, ман ҳамин хел. Ва боз барои яхдон ана ҳамин чизҳо, коврик мегӯянд, бисёр бисёриҳо таъриф карданд, ки чӣ хел ин нағз, ва ман низ ҳамин хел чиз мехостам. Ва баъд дидам, ки дар ҳамин мағозаи Фикс Прайс ҳамин хели чиз буромада. Баъд гуфтам, ки ман бояд ай ҳамин чизо харам. Дар ҳақиқат чизи беҳад хуб ҳаст. Дар ин ҷо мана ҳатто нависондагӣ ҳаст, ки масалан холодильникда мондан мумкин аст. Ҳозир ҳамаи ҳамин яхдоно шишагин ҳастанд, полкачаҳошон. Ва рости гап, ягон вақт мешавад, ки ягон косая мемонӣ, ягон дегчая мемонӣ ё ки ягон банкая мемонӣ, ва ҳамин хел мешавад, ки нохост ай дастат мехалта, ё ки ягон чи ҳамин хел сахт мемониша, одам метарсад, ки нашиканад ҳамон шишаи яхдон гуфта. Ҳатман вай намешикастагистадан, лекин боз одам дилашам хел ваҳм мекашад, ки нашиканад гуфта. Ва боз як чизи дигараш он аст, ки дар болои ҳамон шишаи яхдон мемонӣ, хел мехарошад, ҳамон шишая безеб мекунад. Умуман ман яхдоне, ки дар ин ҷо ҳаст, истифода бурдагӣ беҳад бисёр, чӣ хел гӯям, ҳамон шишаш аллакай хира шудагӣ, харошидагию ҳам хел чизо шуда, ва якун тоза карда намешавад, ягон чӣ кати ҳамин хел камтар хира шудагӣ. Барои ҳамин ман гуфтам, ки ай ҳамин харам ба яхдони худам. Мо Тоҷикистонда яхдони мо онҷода напа нав мебошад. Як ҳамин 50 рубл мебошад, дарунаша ду дона дорад. Ва рости гап, ман чен накардам, ба фикри ман ин камтар борик мебошад ҳамон шишаи яхдонда. Хай, дуташа гирифтам, бас аст. Ва ман ҳозир, тамошобинони гиромӣ, ҳам ҳозир яхдонда мондам, шишашда чен кардам. Дар ҳақиқат чени ҳамон шишаи яхдон ҳаст, на борик ҳаст, на чӣ хел гум, дароз ҳаст. Ҳамон шишаи яхдона пурра маҳкам мекунад. Беҳад манда маъқул шуд ва ин дафъаи дигар ҳатман даромада яктаи дигар ай ҳамин мехарам, якта ё ки дута. Барои он ки яхдон чандта полка дорад? Сета дорад, чорта дорад. Хай, умуман яктаи дига мегирам, ду донаи дига дорад. Беҳад нағз. Ҳозир ман мехоҳам кушода бинам, шакани ҳамон материалаш чӣ хел аст. Материалаш, гуфтанд, ки резинӣ ҳаст, ки ҳам даруни ҳамон яхдонда намеғеҷад. Дар ҳақиқат нағз ҳаст. Ба фикри ман, беҳад чизи хуб ҳаст яхдонда. Ман танҳо барои яхдон гирифтам, яке ин ба болои столу дигар чизҳо низ мондан мумкин аст. Ҳатто дар ин ҷо, масалан, мегирӣ, мешӯӣ, мемонӣ яхдонда, тамом. Шишаи яхдона намекушоӣ, намегирӣ, ҳеҷ кор намекунӣ. Ва ҳам шишаи яхдон низ безеб намешавад, харошидагӣ намешавад, ҳеҷ чӣ намешавад. Мумкин, ин безеб мешаваду, лекин вай мумкин, шишаи яхдон безеб намешавад. Асос ҳамон шишаи яхдон ҳаст. Ана ҳамин хел, тамошобинони гиромӣ, тамоман ҳамин хел ҳамаи он маҳсулотҳое, ки мо харидорӣ кардем. Ана ҳамин хел, тамошобинони гиромӣ. Хайр, то дидори оянда, дар паноҳи Худо бошед.